Ассалому алейкум, тамошобинони азиз, хуш омаден ба канали мо. Имрӯз интернет-магазини як апаи азизмона барои шуморо шинос мекунам. И просто интернет-магазин нест, и брендовый интернет-магазине ки ҳар яктаи шумо метонен костюм, пиджак, бигем хеле пиджакои фасон, костюмои фасон, платья, двойка, тамоми он чизҳое ки шумода маҳқулан силкаи телеграм каналшона дар якум комментария закрепид мекунам. Рақамҳое ки дар рӯи экранан метонен занг бизанен, бинависен дар номерошон. Обязательно шумода ҷавоб метиҳанд и болои шумода ёрдам мекунанд ки чӣ да шумо мезеба. Шумо мнениятона гап мезанед, айрӯи гапзадагии шумо киртаҳои бигем ки ба дили шуморо барои шуморо пешкаш мекунанд. Костюмошон беҳад мада маҳқул шид, аҷоибот. Ман костюма беҳад нақс мебинам. Костюм кативу юбка, костюм кати кирта, аҷоиботай. Обязательно муроҷиат кунед, уверенем ки маҳқултон мешавад. Ассалому алейкум, тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз пеш аз навормона сар кардан ҳамаи шуморо ба командаи худам ба кори компанияи Фаберлик даъват мекунам. Дар компанияи Фаберлик пул влажид кардан дар кор нест. бовар кунед, ман бе ягон пул омадагим барои як духӣ. Барои як духӣ ман компанияи Фаберлик омадагим ва бибинем ки ман соҳиби чӣ чизҳо шидам дар ҳамин компания. Ва даъми ман меен 11 феврал то 25 феврал мо тамоми директорҳо аз оиликомон як бигем ки гӯшаҳаки майдаҳакша ҷудо карда барои директорҳои ма бениҳоят бисёранд, мошоаллоҳанд, ай 100 директор зиёдай. Ҳамамон пул партофтем ки барои шахсоне ки нав ба командаҳои мо регистратсия мешаванд тӯҳфаи ай ҳама қиматмон стиральная машина, телефон, микроволновка, 2 намуд палисос, утюг, сенсорная плита яктага, як гала падарка мондагием барои шахсоне ки нав регистратсия мешаванд ё ки новичоканд дар командаи мо тӯҳфа дода мешавад. Ин як розыгрышай. Кадоме ки ман фақат дуо мекунам ки кадоме ки ҳами чизҳо дар ҳақиқат дар кор ай дар хонаш ҳаваё бурд кунад. Лекин ба фикри ман ягон вақт хоҳ агар миллионерам бошӣ як қитичаи гугирд падарка ҳай. Ва шахсоне ки 11 феврал то 25 феврал и бигем падаркаҳои командамон ба директоро то 25 феврал нав регистратсия мешаванд. 1500 рубл да заказ мекунанд. 1500 рубл апаухаро ҳичи нестай. Я порошок, я собун, я шампунь, я зубной паста, я посудошвак мегирӣ 1500 зиёд мешавад. Все равно ҳамро ай магазин мехарӣ. Лекин дар иҷа шумо подвибр анаи духӣ ва духие ки ман дар рӯи экран мемонам мужской подвибр аз компанияи Фаберлик шумо тӯҳфа мегирен. Дар хона бо роҳи осон пул кор кардана ёд гирен. Ҳамаи шуморо ман дар командаи Хадам Сайдар Раҷабова проект цели успех интизорум. Иншоаллоҳ ҳама вақт одами чаққона ман дастгирӣ мекунам барое ки ман худам ҳаракат кардагим, талош кардагим. Албатта ман наставникам роҳи кора нишон дадагӣ, лекин 99% ҳаракат дар дасти худи мо ҳай. мо ки ҳаракат кардем, анам хеле талош карда ҳамаи шумо метавонед ки старши партнёр шуда маро бигзарен. ман ҳама вақт дар байри шумо мешавам. биёен дар командаи ман ҳамроҳи ман кор кунен. қатъи директораи ман шинос шаванд. беҳтарин командаи иттифоқем. иншоаллоҳ шуморам беназар намемонем. ҳар яктаи шумо нури дида тоҷи сар. интизорем. Дар ватсап занг назанен, хоҳиш мекунам, фақат бинависен. ягон смс шуморо беҷавоб намегузорам. тамошобинони азиз, имрӯз мегем ки мо хона буда ҳамамон рӯзадор будем. ҳоли бо меган рӯзата да интернет гав назан. ҳеҷ гав надорам. ман рӯзама гав мезанам, хайрумам гав мезанам. шояд вақте ки ман ами видеои хайр садақаам хеле бисёр тамошо мекунам, кадоме ки хайр садақа мекунам ман ҳавасманд мешавам, шавқманд мешавам. бигем ки як меҳру муҳаббати хайр садақа дар дилам пайдо мешавад. ё ки ягон кас бигӯяд ман рӯза гирифтам, меҳру муҳаббати рӯзагирӣ дар дили ман пайдо мешавад, ман рӯза мегирам. шояд ки ман сабаб мешавам ягон кас хайр садақа мекунад ё ки рӯза мегирад. анами хел тамошобино, имрӯз бигем ки рӯзадор ки будем, беҳад анамин барги токама беҳад нағз мебинам. худам тайёр кардам. ирӯз гуфтам тамома бояд ки як чизе ба дилам тайёр кардам. рафтам барги ток харидам, овардам ваеш ки дар об гирифтагиан. ана амхелиша гирифтам.
ҳастай бо беобш дар банка мефурӯшанд, ҳастай обшкати об дуракша гирифтам. Шуртоқа ки бада ира бояд ки як бор обгардон кунӣ ки уже невозможно мешава хӯрданаш. дар оби ҷӯшомадагӣ тарш кардам баргои токма, фарш кардам. кати зелен ман нағз мебинам. чанд қай зелен бисёр бошам қа бамаза мешава. иқа мурч андохтум ва иқаи дига бигем ки так равған андохтум. об гирифтам, оба ба ҷои да барги ток андозум. дар дрини фаршм андохтам. иқаҳак ҳуш надорум, бовар кунед тамошобино. байни хеле лайфхак бигем ки ман якум бораи хеле мумкин намедонам кай печондагӣ ман дар ёд надорум. дар рӯи ягоминам хеле айма салафанку беқувватакай я салафани нав гирифтам. ягом ами чизи бақувват боша, пакетакҳои бақувват боша, ё ки ами специально намедонам ягом чизе боша ки бақувват боша, дар ҳаваи печонӣ беҳад хушрӯ мебиёяд. дар ин мустаҳками кулула меояда вақти ҷӯшонданда намебуроя. ана холоса вақти овардани духтарам буд айсадик ним зиёд печондам, камакаки дигаш мондагӣ буд. янгам қатин буд. янгам гуфтам хай ёша ту бипечон. рафтам духтарма овардани ба сари садик. баъд омадам бигем баъд ман ёра дам партофтам. ана қати ҳами специально бо ами баргои ток қати нағзш мебинам. дар хонаи мо ҳеч ка барги токша намехӯра. ба хайри ман мегӯян ки ё пиршидагиам намехӯранд, барои мазаш ҳами бигем ки фарши дурунша мехӯрану баргои токша намехӯранд. дар хонаводаи мо дар Тоҷикистон бисёр мекунанд баргои токи свежи кати. ака намедонам ин рецепти турецкий боша, арабский боша, рости гапша намедонам. ами рецептша аз ютуб гирифтем. анами қадар шед тамошобино. анами 4-5 донаи болоша янгам кадагия дигароша ҳамаша кадая каструлкача чиндам. айфа бердика каструл тамата кати об бигема инами приправа як қошуқ андохтум. деҳад приправаи хушрӯи ҳама овқата ба маза мекунам. кофтмша нака бисмиллаҳи роҳмани роҳим. овум ҷӯшад дар болои ин мерезем. и дар болои ягон балича мемонему дамаш мепартоем. иҷа тамошобино аллакай тайёр шид. мо камтарак бринҷ тайёр кардем. мешава и қати ошам кунӣ. хеле бринҷа ман нағз мебинам. ранги кукурузни ошае, не ки кукурузаш наандохтем. ҳами бринҷира ман чӣ қа нағз мебинам. ҳами оша чӣ қа нағз мебинам. беҳад саҳар абед бегаҳ бихӯрам мегем ки дар ҷонам намезанада. нағзаш дидан мегирам. ана дар болош бигем ки баргои токи тайёр кардагимона мечинем. аҷоибот бо лаззат. шуртоқа ки бигем ки бо маззаи фасонаки мешава ки адел нами ов шуда пешат бигири камак бирезӣ. хайм хелиш кардам ба ма ягом авқота бечака намехӯрам. ҳамаи авқота чакакати мехӯрам. ана мехе тамошобино ҳар сол бисёри баъд рӯза мегирифтам. ин сол аз сабаби намедонам чӣ боша ки чинда гирифтесам. хай худованд қувват мо битиҳо тез рӯза бигирем. барои рамазона худмона тайёр кардастем. баъд тамошобино иншоаллоҳ имрӯз ба пагаҳ билет дорум, сафар дорум, я шаҳри дига мерам. ана либосои Фотимаро гуфтам я сортировка кардам. чанд қашда буд шкафчаша порядка кардагӣ набудам. либосои наваки харидаги будам. шам 3-4 та дару монда будам. ба навбат дар садик мепӯшондамша. имрӯз сортировкаи шкафчаи Фотима. умедворум занҳое ки шкафошон беспорядкаи мотиватсия мегиранд ва ёрам уборка мекунанд, таҳ мекунанд. бениҳоят либосои бисёрш майдаштаи ҳамаи майдаштагиёша бигем ки ами азораки розвешки аим пара полни майдаштагиёша ҷудо кардистам. як сумкаи калон бовар кунед накунед либосои майдаштаги Фотимая гирифтестам. мошоллоҳ ҳами кӯдак чӣ хеле тез калон мешавад. даже инагда я хелеш напӯшида либосои дора ки напӯшида майда шидагиянд. хай худоро ҳазорон бор шукр ман ҳаракат мекунам. то бигем ки он рӯзе ки худованд ҷон додагия ҳаракат мекунам. ман ғайр аз оне ки бо либос мехарам барои кӯдакон, ман чанд интернет магазин каси официальни договор дорам. ҳамкорӣ мекунем. мақсад ман либосои ваёра мегирам ва ё ай канали ман реклама мегиранд. ҳами хел кати худо ба шукр ҳама вақт ҳастайда. ман беҳад кам мехарам либос барои кӯдакон. ҳамаи ё бепул
айрӯи меҳнатҳои худам, айрӯи ютуб каналам беплан, бисёриш беплан. барои ҳамин марам хидмам нағз намебинем исрофа. майдаштагиёша духтари апамда мебарам, 1 солак фарқ дора. Ай Фотима мебарамша бо духтари апамда мепӯшонам. бисёриша бигем ки одамои шиносамда метим апам дурай. Азбаски ки хонаи апам рафтесам, ҳама майдаштагиёи киртачакҳои Фотимара барои духтари апам гирифтам. барои чӣ гапа гуфтесам ки бениҳоят занҳои бисёр менависанд дар ватсапи ма. либосҳои майдаштагии Фотимара мепурсанд, либосҳои майдаштагии бачаҳома мепурсанд ки роӣ кунен мо кӯдакҳомонда пӯшонем. Инам хем ма дар вақташ тамошобино майдаштагиёи кӯдакҳои акама мепӯшондам. ана ма даи ягон мигем ки разница намебинам. кӯдак тез калон мешава ва кӯдак намефаҳма ҳоле ки чӣ мепӯшонишаву чӣ намепӯшониша. худованд баракача ай ҳами рӯзои басабрӣ метия. ана мехоҳед тамошобинони азиз ва мехоҳам дар комментарияи як знаменитӣ бигем ки постоянно менависанд ҳами комментарияра. меган Сайда метарса шӯи мардума гирифтай ки дар каналаш нишон метия, барои ки зани вай мебиёя Сайда қатъи ҷанг мешава, Сайдара шарманда мекуна. беҳад ҳами комментария постоянно дар ҳар як видеом ҳастай. намедонам ки менависа наменависа. все равно барои тамошобинои ман интереснее ки ман чӣ ба шавҳарма нишон наметиҳам, дар бораш гап намезанам, як ба ман метарсам. нех ман ғайр аз Аллоҳи меҳрубон ай ҳеҷ ка наметарсам. ғайр аз Аллоҳи меҳрубон ай ягон кас ман дига наметарсам. калонорам ҳурмат мекунам, айдорам ҳурмат мекунам. кадоми ноҳурматӣ мекунам, алоқама мекунам. ана сабаби нишон надодани ма шавҳарма бо бигем ки розигии хидмаи шавҳари ма зид нест ки ма вай нишон битем мега ҳеҷ гап надора, лекин ма худам намехоҳам. як дуюмаш канали ютуби ма барои занҳоай ва вақте ки ман пештар падари фарзандома нишон медодум, мегуфтанд э нишон нате, мо ҳами ютуба барои ту тамошо мекунем. ана сабабаш ҳамия ки канали ма барои занҳост. кӯдакҳора континент омадам. дина иҷашон овардаги будам тамошобино, иҷара нав кушодиам ба континент. дина ҳеҷ ки набуд. имрӯз очират у одамо просто айстодагиан ки кай одамо бифара шаванд брава. ма кӯдакома иҷа овардам. Фотима, Мустафо, Муҳаммад, моҳи қабилистия. наздикаки хонаи мо дар унамҷо пури одам бечора истодиан, неизвестна ва ё чанд хамин. Я настоящая рыбалка. Мама, я настоящий рыбак. Не говори, бачам, не говори. Рыбалка. Настоящий мужик. Я больше всех. Фатима, посильнее, посильнее. Прыгай. Негде прыгать. Когда я прыгал, снова мое место заняли. Ну, здесь много народу, бачам. Глупые, даже не понимаю. Устала? Тамошобинони азиз, да инами бегайрӯз мо қуртовка дестем, қуртовка шидилам. Ана рафтам дукусоки айни торто кусок 250 рубля, ай инамиё. Ҳамое ки маълимаи мама да ёд метия, копия ҳаваяда
мамхали магазин айда пеш хона. И просто обычный торт нест, и торт грандиозный по мазае. Я дилем кашет гирифтам. Ози куртов тайёр шавам, одам регистрация дорам. тамошобино аз фурсати муносиб истифода бурда миннатдории хидмат ба ҳар яке шумо мерасонам. Барои суханотон, барои комментариётон, барои дастгириётон, барои лайкотон, барои подписатсия карданотон, барои ҳамаш. Ма аз ютуб ягон копейк пул кор намекунам. Видеоҳое ки ма дар ютуб мекунам просто барои таъби шуморо болида кардан мекунам ки дар вақташ ма пул кор мекардам 1.5 сол пеш бигем. шумо мара дастгирӣ карда будем ва вақте ки ман чанqa видео накарда будам бисёр менависем ки омӯхта шудаем чӣ ба видео намекунӣ ва ана мин бигем дар чанд рӯзам як бор видео мекунам барои таъби дили шуморо болида кардан видео мекунам ва аз ҳамаи шумо беҳисоб миннатдорӣ мекунам ки суханои беҳтарин менависед нисбати мо. қуртови бо рӯғани зағири мо тайёр шид. Ман рӯғани зағира любителшам, бениҳоят нағз мебинам. Пештар кӯдаком намехӯрдан, тамошобино ҳози омӯхта шудагиам кӯдакора мехӯранд. кӯдакои шумо чӣ дар комментария бинависед. Ассалому алайкум тамошобинони азиз, бо шумо ҳастам Саида Раҷабова, партнёри компанияи Faberlic. Имрӯз боз распаковка чек аз компанияи Faberlic. Ман ки коргари компанияи Faberlicм и бизнеси ман барои ҳамин қадр дар ҳар як видеом дар охираш ман кам-кам маҳсулоти компанияи Faberlic видео мекунам ки шумо бинен ки компанияи ки ман кор мекунам чӣ дора, чӣ маҳсулотҳо дора, дар бораи качестваш гап мезанам. Ана як стаканаки чои гармакак, печени, тортак дошта бошен, дар пешакотон монен, хурда тамошо карда роҳат кунен. кадоме ки кор кардан мехоҳа ё ки заказ кардан мехоҳа ҳама вақт номерои ма дар рӯи экрана, хоҳиш мекунам занг назанед. Номером аз сахра нит кунен, ватсап мебурад, дар ватсап бинависен, тариқи галасавой ҳам заказтонро мекунам, ҳам бигем гап мезанем тариқи галасавой, ҳам ана кора мефаҳмонамтонам. Так и карат ма тамошобино 4 та ами духиё заказ кардам. И духиё чанд кашда буд дар компания набуд. Ҳар чори и заказан, ҳар чораш узанак мебиёя, пагай дига меомай хонат мегирам шона. ҳар чораш заказан, беҳад духиё хушруван. Ира одамое ки постоянно гирифтагия медона. Ана буш аҷоиботай. Буш беҳад нежнияки ҳамихе ҳуи када дида будам. Беҳад нежнияки хушрувакай, дан бӯи гули садбаргу, бӯи анорда монандай. Ганда сахт монандай. И арзонай. 300 чанд сумай хато накунам. Арзонакай. И да сумкача, куҷои ки рави да сумкача гирифта мебари қатик. Инам хе. Ҳар чори и заказ артикулуш барои духтаракое ки нав да кор дуромадагем. Заказ па артикулу кунен 3398. Так. И зубной пастаҳои лечебния ё барои милкои дандоне ки хун мешава, милкои дандоне ки варам мекуна, дар мекуна, газак доранд, барои ҳаваё фоидаш беҳад калони хушрувай. зубной пастаи ғавсака ки хушрувай артикул 1659. Так санги дандонам меравондай, и хники дандонам мегирифтай. Инам халияй упаковкашда ҳамихе коробкада мебиёя. Инамихе мебиёя. Иам қимат нестай, ак нархша аз зиёд рости гап намедонам. Дар ватсапам бинависен, нархоша равонатон мекунам. Ай ҳами артикул зада нархоша равонатон мекунам. Ба анаи хели зубной паста ҳам и двойной кальци зубная паста. Иам зашиташ беҳад зурай, ай алафо тайёр шудагиай. Артикули иш так 201. Баъд собун, чандта собун заказ кардам. Собунои детски филча, ҳай сурати филча дора, барои кӯдак интересни. Ай 3 сола боло, нихе Faberlic навистагиай. Хеле собуни бигем необычный хушруча.
бушам беҳад хушрӯ серияи умма. ин серия ҳам памперс дора, ҳам крем пад гузник дора, масло дора, шампун, мила, ҳамаи чиш ҳамин серияра ҳастай. шумо метавонед ки комплект барои ягон ҷо рафтанатон кӯдакбинӣ беҳтарин чиз барои ҳар як модар. чем ай формачае ки формача ҳами дуташ достаточно. ин чизи дар корӣ. артикулуш 2957. Дальше. Крапивни шампун и беҳад шампуни ходовая да компания Faberlic барое ки и химикат тамоман надора. И чиста ай крапива тайёр шудагия. Крапива я медонем ки да ҳамаи чи фоидаш калонай. Ана мӯйсара ба қувват мекуна, ғавс мекуна, рехтаншам кам мекуна. Артикулуш 2914. Натуральни шампун. Натуральни. Кадоми да дар кора бинайси закастор мекунам. Так. Баъд ҷама як галашам нехалинако заказ кадам инаи новинка. Гел для душа 3373. И новинка лаванда. Возьма шумо да ҳамаша нишон метиҳам. Ай гелнои пастаҳома чанда заказ кардагиам. И бо дигар бигем ваёш. Алтайский прополис зубная паста. Артикулуш 1000. Собнакома ҳамаша бигирам. айё да ӯ коробкаам нишонтон дода будам. Бисёр ки заказ карда будам. Ними дигаш да и коробка омадай. Артикулошам да ӯ видеом гуфта будам. 1742. беҳад хушрӯ. Иёрам новинкаи ма якум бора дидестам шуда. Иёам лаванда. ӯ карат ҳамаша нишон додаги будам. Тона аирам нишон додаги будам. Артикули иш 3376. Так. Айё нишонтон дода будам. Ё ваям гел для душа. Баъд ини шампун иям заказай против падения. ира ая магазин харид мекунам. Шинос шудем қатиу ҳаму фурӯшанда мӯйсараш бисёр мерехтай. худаш гуфт ки мада дорем намехе шампун заказ кум. айла дорем гуфтум. артикул 8348. ирам заказай тамошобино. ма ози ай ҳами сарма мешум. 5-6 бор шуштестам. полный рехтанаш мондагиай. беҳад шампуни хушрӯва. Так. Баъд инаи гел для душа ма гап надорум. Аи медонем ки пуртужу аи духиш чанд намудаш ҳастай да компанияи Faberlic. ирам буш ранги ҳаму духияй. Неким и гелай и кади тана мешувем. артикул 8125. аҷоиботай тавсия метим. қимат нест. бигем ки собуни мулоимак барои тана ба лаҳҷаи худам гап занам. беҳад хушрӯвай. инаи викингам аи шампунш ҳастай. и мужской гел для душ. и нав буромадагиай 886 18 артикулуш. айрам заказ кунен пушаймон намешаванд. беҳтарин чиз барои шавҳаротона приятни мекунен. хитондам приятни. Инаи мицеллярная вода для снятия макияжа. Барои худам заказ кардам. ира 0087. ватни диски кати макияжта агар миро ҷазирам боша ҳами хелиё кати шуен чем собун шакидана пусти рӯра безеб кардан. и специально барои макияжа топ тоза мекуна. рӯда ягон зарар зиёнаш надора. баъд анаи хелӣ заказ кардам. беҳад хушрӯ. и латтаҳошам ҳастай специально барои треза. ин барои фурӯшай тамошобино. артикул 348. ҳами хел тоза мекуна. ягон чангак дар оинаҳои шумо намемона. беҳад хушрӯвай. худам истифода бурдагӣ бигем. ай опити истифода бурдагии худам барои шумо тавсия додестам. баъд интим гел ай май новинкаҳай якум борай мегирам. ман фақат шумо да тавсия медодум. розвишама шумо да фақат тавсия медодум. бо ана иям нав буромадай. иям барои бигем таҳораткунӣ.
иншоллоҳ ман ира истифода бурда шумода качестваша гап мезанам ки чӣ хела интим гела боварӣ дорам ки чизи бад намеброра компанияи мо ҳар чизе ки меброра ба фоидаи моай. Артикул 3372. баъд айнаи духи ма заказ кардам якумборай ҳози ҳуй када мебинем. Аи духи ма якумборай гирифтаистам. Артикул 3329. Вау, просто вау. Бибинед чӣ хеле хушрӯай. агар ки кадоме ки духи смарт блек буд, дар Тоҷикистон мо духтар будем, типа мужской буд, ай ҳамун мада чӣ қабуш маъқул буд, фақат хадамда мезадам агар кадоме ҳамун духира будона копия буи ҳаваяй анаму смарт блек. И духи мужской боша, женской ҳозимеи хонумша. Для женщин будай, женской будай. ранги анаму духи смарт блек. Ира ма точно хадамда мемонам, точно коробкаша мепартам. Точно хадамда мемонам. Аҷоибот духияй. Тавсия метиҳам. Мегем ки ма ами духи чанд сум буд? 60 чанд сомон буд, мемурдем. Ай пул ҷамъ кунира ки якта ами духи гирем ва якта зада мо чанд қа мебурдем. Беҳад маҳтум буд. Ина баъд шотка гирифтам, якта шотка гирифтам. Просто доштам пештар. Безебшдагӣ буд. Ҳози мо электрони шотка кати мешӯема барои ягон меҳмонхона омадан. Яки наиҷа хештабурай ягон касмия шабона меиста барои ҳамиқа гирифтам. 113 артикулаш. баъд ин хали зубная паста ай серияи собун, серияи умма беҳад хушрӯай кӯдакои ман нағз мебинанд барое ки приятнияй шуштанаш. Артикулш 2886. Инаиам зубной паста. баъд анаи дезодорант для интимни гигиени барои занҳо, барои арақ накардан. ирам зубной паста. баъд айнаи собунома гирифтам. Аи собун чандта гирифтагӣ мумкин оли дар дига коробкаш боша. Собунома пештар бисёр мегирифтам, ада маъқул буд. Чанд қашида буд ки айми собунома нагирифтагӣ будам. Артикулаш так 3378. беҳад хушрӯай. Инаи собун чиста барои рӯ. ин собун бигем як гала витамин дора. беҳад рӯра хушрӯ мекуна. Лекин ман рӯ намешум ба собун, тамошобино специальна пенка кати мешум. ира барои танам гирифтам. иногда мефурата собун кати мешӯӣ, бая болои собун гел кати мешӯӣ. хел мекунам ки собун кати шӯӣ бо дига хела, а гел просто бо бушу хушрӯ мемона. анаи бӯи гили бодому бодом мекуна. И гелай аи ма беҳад бисёр истифода бурдагим дар қишлоқ. Артикул 8391. так беҳад бигем ки танара хушрӯ мекуна, мулоимак мекуна. Собун барои тана. баъд 5 якта ами корейски ма дар беҳади бад маъқул шуд, заказ кардам. беҳад бигем ки пасуда, чойник ҳамада истифодаш бурдастем. беҳад тозаи хушрӯ мекуна, ҳама доға меравона. Артикул 315. я рӯз дар видеом нишон дода будам. ами дар як моҳ 3-4 ами 5 порошоком тамошагӣ буд, видео кардам. кадоми нестае ки шумо мехӯрен, иқа бисёр истифода мебарен. Не ки ҷон, мо намехӯрем, мо истифода мебарем, мо тозагира нағз мебинем. ман ҳар рӯз ман киртара дубор, киртаи мактабира дубор дар гудакам намепӯшонам. ё ки фотимара ина садик мебарам, я майкара 2 рӯз подряд намепӯшонам. никогда. ҳар рӯз нав ба нав мепӯшонам, барое ки ӯ рӯзе ки мерава, ӯ рӯз дига сартобига чӣ кор мекана.
рӯзи дигар полностью формаи нав кас мебарам. Ягон бор то имрӯза ман кӯдак ма ҳамун либосе ки бурукиҳои кӯдако ма ҳар рӯз намешам, бурукиҳои Муҳаммад Мустафоро не ки киртаи сафед майкашона ҳар рӯз нав мепӯшонам. ҳар рӯз ман либоси сафед меандозам стирали машинада. И шумои апаен хоҳарен шумодам ҳамия тавсия метиҳам, барое ки то имрӯза кӯдакои ман ягон касали безеб шуда ки нестан, ягон касалои вай шуда ки нестан, ҳами ҳамаша дасти хат монад тозагӣ, гарави саломатӣ. Баъд тамошобино ман макарон заказ кардем. И карат як гала макарон заказ кардем. Бугум айдрини коробкаш ма уже якташа бурда уд авқот када хӯрдем. Макаронош полезни для контрола веса. Чихе бугум инами орди гандумӣ кати кадагиан беҳад ба мазза аҷоибот. Як донашам зиёдӣ накард, бовар кунем. Артикул 158-73 1 2 3 4 5 6 7 8 буд якташа уже авқот кардем. ҳамаш барои хидмон. Муҳаммада бо беҳад Муҳаммад любитель. Аҷоибот Муҳаммада маҳқул шудай. Оча бо заказка мегӯяд.